саволи подписчика мехонам. Сайда мешава ки дафа берли кор киниву конференсия нара ягом ҷо нарай. Ана ки ҷавобша метиём. Конференсия рафтана ҳар кас намемонад ки конференсия барои ки рӯи саҳна бирои тамошабино ба якум шарт ва зарур нест, лекин вақте ки ту медрои драни ҳами кор системаи кора мефаҳмӣ, меҳнат мекунӣ, звания меброи ту мечтат мекунӣ, орзу мекунӣ ки тура дар рӯи саҳна чек битияна табрик кунанд, тим боли бо барои ту иҷозат битиянд ки ту баромад кунӣ. аз рӯзи аввал барои ман иҷозат намедоданд. Хел мекарданд ки як ман расиласоз намедонам, ҳеч гуфта наметавонам, лекин ман маҷбур мекардам, баромадоро азёд мекардам. 1.5-2 моҳ ман як варақа азёд мекардам, кӯшиш мекардам ки ман бурам баромад кунам. Пешакӣ мерафтам Москва, руководство ро мегуфтам ман мехоҳам баромад кунам, баъд мара иҷозат доданд. Лекин шарт ва зарурам нест. ин як рӯзи саломатие буд ки дар шаҳри Новосибирск баргузор гашт. ҳамин духтарак ки шумо дар рӯи саҳна мебинед апа бухаро, ҳамин духтарак бренд директори маҳсулотҳои компанияи Faberlic айда бениҳоят ҳама маҳсулотҳои саломатиам ихтироф мекунам ва ман яке аз тренери маҳсулотҳои саломатии компания дипломированӣ ба шумор меравам, барои ки мо Москва рафтам, хондум, сертификат аз тарафи компания гирифтам. ира торжественно иншаалло дар школа развития человек дар рӯи саҳна метиҳанд. барои ҳамин қадр марҳамат, ҳамроҳи чунин наставни кор кардан хоҳед муроҷиат кунед.